Honda Accord соли барориш 2010. намуди берунаи мошин ҳуҷҷатош боз як 6 моҳ мондагӣ то охири сола. яъне намуд аз кафои мошин. қафошанда 4 патронникои қафош ҳаст. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, 2 ойнаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, инҷа обогрев сидени дорад, инҷа наворотошам ҳаст. чӣ хеле ки дидед созид, мультирӯл, рӯлошам лифт. сидениҳо кожни, боз сидениҳо лифт ҳастон. ҳозир барои шумо пробегашам мефаҳмем. навдусе ҳазор километр пробег. ҳолати қафои салони мошин. қафошам сидениҳош кожни мебошад, кожни сиёҳ. боз люк ҳам дорад. мотор 2.4 сӯзишвори бензин. расходаш 10 литр бе 80 километр мегардад. раи рост бе 10 литр бе 100 километр ҳам мегардад. нархи мошин 130 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 860 85 88. Toyota Corolla Verso соли барориш 2009. намуди берунаи мошин. намуд аз қафои мошин. чӣ хеле ки дида истодед 4 патронникои қафо. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш механика, мультирӯл, рӯлош лифт, калиташ старт-стоп дӯстон. пробегашам мефаҳмем. мани калиташ будааст, чипаш. سیصد و 46,000 کیلومتر پربیگ دستم. می حالت سالن ماشین. می حالت سالن قفای ماشین. мотор 1.8 سوزشوارش گاز بنزین گازش یورو 4 расходаш бензин ки 8 литр газ ки 10 литр ба 100 километр мегардад. ҳолати мотори мошин. нархи мошин 80,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 766 35 35. BMW соли барориш 2010. мани намуди берунаи мошин дӯстон. мани намуд аз қафои мошин. қафошанда 4 патронникои қафо аст. аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад дӯстон. сидениҳош обогрев сидени, мультирӯл, калиташ старт стоп. пробегашам мефаҳмем. пробегаш 183,000 километр пробег.
یادآور میشیم سیدنیاش باز لیف کاجلی دوستان و اینجا لوکام داره. این حالت سالن قفای ماشین. Motor 2 turbo. Sözleşmeliş dizel. Rasxod chiqadi. 5 تا 7. Rasxodش 5 litr تا 7 litr asosan. این حالت موتوری ماشین. نرخ ماشین 110,000 سوم با سودا میشود. تلفن برای معلومات 93 3 تا 3 22 00. Kia K5 سال برارش 2011. ماشین وگان می باشد. Полный фул. Сосян? Намуди берней ماشین. намуд аз қафои мошин яъне 4 паҳроникҳои қафо чӣ хеле ки дида истоде. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, ойначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, ду сиденияҳои пеш гарму хунук, бортош компютер, климат-контрол, мультирол, ҳама наворотош ҳаст достони азиз. калиташ старт-стоп чӣ хеле ки дида истодед. ҳолати салони мошин сиденияҳошам лифт. ҳолати салони қафои мошин сиденияҳои қафошам обогрев сидений бомаш панорама дӯстон мана чӣ хеле ки дида истоде. бомаш панорама кожини сиёҳ салон. мотор 2 сӯзишвори бензин. расходаш 8 литр 9 литр ба 100 километр мегардад. این حالت موتور ماشین. نرخ ماشین 107,000 سوم با سودا می شود. تلفن برای معلومات 92 809 99 69. Volkswagen Golf سال برارش 2010. 4 پهلوانیک‌های پیش دوستان. 6 تا بوده پهلوانیک‌هاش. намуд аз қафои мошин 4 паҳроникҳои қафо. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, ойначаш электроника, пробегаш 219,000 километр пробег, мультирол, рӯлош лифт, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад, монитор, сиденияҳош гарму хунук дӯстон. боз ман инҷа лукам дорад. این حالت салони қафои мошин. мотор 2 TDI дӯстон сӯзишвори дизел. расходаш 6.9 литр 100 километр мегардад. ҳолати мотори мошин. нархи мошин 105,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 900 04 40. BMW 320D соли барориш 2012 дӯстон. 4 паҳроникҳои пеш. намуди бернаи мошин. چهار پهلوانی‌های قفا. داخل سالن 4 الکتروپاکت و جای پیش الکترونیک. коробкаш
автомат робот дӯстон режими спорташе сани режими экошай бортош компютер климат контрол мультирол ҳама наворотҳои ин замона пробегаш 197 000 километр пробег сиденё абагли бо сиденё лифт дӯстон инҷа люкам дорад ин ҳолати салони қафои мошин мотор 2 сӯзишвориш дизел нархи мошин 175 000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 900 04 40